Валейкум баромад, дорам шуморо тамошо мекунед. Нигоҳ кунед, хеле куртаи базе ба магид 180 сомонӣ, двои кам, поёнаш хеле юбка, қати чири мен дорад, миёнаш регулировка меша, остинашам мебинед, хеле пешибар. 3 модел дорад. Размери чанд тар бошад ко? То DXL ҳаст, не. Аз M то DXL ҳаст, як 6-5 размер дорад, нигоҳ кунед. Не, то 52 мешавад, дарози қишлон. Материалаш джинсовкаи хеле базеб, яъне ранглиге ки остинаш истифода мешавад, не ки истифода намешавад, нигоҳ кунед, базеби хушрӯ. Любой ҷо доставка мекунем, Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад, нигоҳ кунед. Нигоҳ кунед, хеле паче базеб омадаги, нарх 100 сомонӣ, доставка любой ҷо мешавад, нигоҳ кунед, пешибард ё двои кан, базеби фасон, чиз юбка дорад, нигоҳ кунед. Расеткаш 4 намуд, 5 намуд расетка, эда модель дорад. 4 расетка, эда моделш нигоҳ кунед, фасон кушрон, любой ҷо доставка мешавад, Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ина аз бестем. Моделашонам бениҳоят бисёрам фасонакашонам ҳастанд. Стандартни размер, любой ҷо доставка мешавад, нигоҳ кунед, чӣ қадр базебанд. И пуштгиёшам ҳамун нархая ка? Ҳолни, любой ҷо доставка мешавад. Ина хеле моделашонам ҳастанд, нигоҳ кунед. Ёшам двои кам, боло пушт, қати кирташ. Нигоҳ кунед, киртаи боло дорад. Любой ҷо доставка мешавад, Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Размери стандарт, любой ҷо доставка мешавад. Маъқули дилтон скриншот карда партоед, айбора любой ҷо доставка мекунем. Нигоҳ кунед, нақли абаёи туркӣ базеб омадаги, нигоҳ кунед, ҳолнуси туркӣ фасон, пеши барш хеле чӣ дорад, базебак, остинашонам мебинед, нарх 350 сомонӣ. Размери чанд то чанд апа? Ҳамин размери 42 то размери 60 ҳамаш ҳаст. Ай 42 то 60 размер ҳаст. Расеткошонам бисёр, нигоҳ кунед, тамоми намудаш ҳаст. Ина. Любой ҷо доставка мекунем, Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад, нарх 350 сомонӣ, любой ҷо доставка мешавад. Нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯанд. Ина. Бо ҳам модели скромни аст барои занакои калон. размери калонам дорад, то 60-64 пуша мешавад. Ина нигоҳ кунед, чӣ қадр базебанд. Любой ҷо доставка мешавад. нигоҳ кунед, куртаи базеби итальянкаги омаги, нархи 180 сомонӣ ба доставкашай. Нигоҳ кунед. Материалш итальянка, полни санг задаги, размери 50 то 60, размери калон. Материал итальянкаи мулоимак. Ай расетка яка? Скоро, нигоҳ кунед, расеткашон аз бисёр аяла нишонтон метавонам, нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯанд. Любой ҷо доставка мешавад, пеши баршади, полни санг задаги, ду осинам да санг тарай. Сангои хеле оригинали фасон. Доставка любой ҷо мешавад, Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем, материалш хушрӯакай. Бози дигар расеткашам нишон медиҳам. Нигоҳ кунед, хеле расеткаш ҳаст, расеткаи хеле савзи баланд ҳаст, фарқаш не хеле да. Ҳама сетои тёмни барои занакои калонсол, тароки ёшам мешавад. Ҳолни фасона. Любой ҷо доставка мешавад.